салому дуруди бепоён ба кулли мухлисон ва ҳаводорони барномаи дар шабакаҳои иҷтимоӣ Фирдавси Хурсанд топ хабарҳои варзиширо мегӯяд. оғоз мекунем. дастаи Брайтон Челсиро торумор кард. бо ин лондониҳо панҷумин бохти пайдарпайи худро дар Премер-лигаи Англия истиқбол гирифтанд. дастаи Рассеньор дар тамоми бозӣ ягон зарба ҷониби дарвозаи Брайтон надошт. акнун биёед рост гап занем. ин дигар шикаст не. ин гӯё ба як намоиши чӣ тавр гол назадан мумкин монанд буд. Челси ба майдон баромад, аммо гӯё барномаи ҳамла дар системаш насб набуд. дар тарафи дигар Брайтон бозиро мисли устоди ботаҷриба идора кард. ором, дақиқ ва берраҳм. ҳар ҳамлаашон мисли як дарси кушод буд. дастаи Лем Рассеньор бошад бештар ба тамошобин монанд шуд. аз наздик ҳама чизро дид, аммо ба ҷараён таъсир расондан натавонист. 5 бохти пайдарпай дар Премер-лигаи Англия ва 0 гол. ин аллакай на танҳо буҳрон, балки як силсилаи таърихии манфист. пас аз бозӣ бозингарон назди мухлисон рафта узр пурсиданд, вале ҷавоби мухлисони минбар хеле сахт ва нанговар буд. ишораҳои норозигӣ, ҳуштаг ва ҳатто ишораҳои таҳқиромез бо ангушт, чунки мухлис як чизро хуб мефаҳмад ки узр бе бозии хуб арзиш надорад. ҳоло Челси дар ҳолатест ки ҳар бозӣ метавонад ё оғози баргашт шавад ё идомаи шармандагӣ. агар ҳамин раванд давом кунад, ин даста на барои ғалабаҳо, балки барои чунин рекордҳои ғамангез ба ёд оварда мешавад. ҳангоми зиндагӣ ва кор дар Русия мардуми мо ба саволҳо ва мушкилоти зиёде дучор мешаванд. Т-банк барои осон кардани ҳама чиз дар канори шумо аст ва хидматҳои махсус барои хориҷиён пешниҳод мекунад. аз корти дебетии Black то интиқоли пул ва кӯмакҳои ройгон ҳама чиз барои шумо дастрас аст. Т-банк беҳтарин бонк барои хориҷиён дар Русия эътироф шудааст. дар ин бонк воқеан мефаҳманд ки одамоне аз Тоҷикистон омада ҳангоми кору зиндагӣ дар Русия бо кадом саволҳо ва мушкилиҳо рӯбарӯ мешаванд. масалан, Т-банк ба наздикӣ байни хориҷиён пурсиш гузаронд ва пешниҳод кард ки дизайни корти дебетии Blackро худи онҳо интихоб кунанд. дар натиҷа коллексияи зебои кортҳо пайдо шуд ки диодҳои равшанидиҳанда доранд ва ҳангоми пардохт медурахшанд. барои дархост кардани корти дебетии Black аз Т-банк ба шумо шаҳрвандии Русия ё шумораи телефони Русия лозим нест. ин на танҳо як корти ҷолиб ва боарзиш, балки имконияти истифода аз тамоми экосистемаи барои хориҷиён офаридашуда мебошад. масалан, шумо ба Русия омадед барои қонунӣ зиндагӣ кардан, кор кардан ва истифодаи алоқаи мобилӣ. шумо бояд маълумоти биометрии худро пешниҳод кунед. ин одатан рафтан ба маркази махсус, интизор шудан дар навбатҳо ва пуркунии ҳуҷҷатҳои зиёдеро талаб мекунад. аммо барои онҳое ки корти дебетии Black аз Т-банк доранд, ин осонтар аст. агар шумо симкорти Т-банк гиред, намоянда ба назди шумо ройгон рафта ба шумо дар пур кардани ҳама ҳуҷҷатҳои зарурӣ кӯмак мекунад. шуморо дар вебсайти хидматрасонии давлатӣ сабти ном мекунад ва маълумоти биометрии шуморо мегирад. бо ин роҳ шумо вақтро сарфа мекунед ва ҳама чизро дар як вохӯрӣ дар макони муносиб барои худ анҷом медиҳед. шумо дар Русия кор мекунед ва мунтазам ба наздиконатон дар Русия пул мефиристед. шумо метавонед ин корро ба осонӣ, зуд ва фавран ба пули маҳаллии худ ва бидуни комиссия бо истифода аз барномаи Т-банк анҷом диҳед. шаҳрвандони хориҷӣ инчунин метавонанд ба осонӣ обунаи проро ба корти дебетии худ илова кунанд, то онро боз ҳам муфидтар гардонанд. шумо ба хидмати ройгони телефони мобилӣ, лимитҳои афзудаи интиқол ва меъёри фоизии баландтар барои нигоҳдории пул дар суръатҳисоби пасандоз дастрасӣ пайдо мекунед. шаҳрвандони хориҷие ки корти Blackро фаъолона истифода мебаранд, имкони бештари тасдиқи корти кредитиро доранд. барнома ва пуштибонии муштариёни бонк бо забонҳои гуногун шабонарӯзӣ дастрасанд. шумо ҳамеша метавонед дар бораи ҳама гуна хидматрасониҳои Т-банк ки зиндагӣ ва кор дар Русияро осонтар мекунад машварат гиред. аз беҳтарин бонк барои хориҷиён дар Русия корти Black гиред. зиндагӣ ва кор дар Русия метавонад пур аз печидагӣ бошад, вале Т-банк ҳама корҳоро барои шумо осон мекунад. бо хидматҳо ва дастгирии махсус барои хориҷиён шумо метавонед вақт ва энергияро сарфа кунед. корти дебетии Black ва имкониятҳои он шуморо намегузорад ки серкор, нороҳат ва давдав кунед. реал бо голҳои Мбаппе ва Винисиус Алавеси ҷои 17-ро мағлуб кард ва ин аввалин пирӯзии мадридиҳо дар моҳи апрел аст. бозӣ дар Реал Мадрид мисли як қиссаи пуршиддат гузашт. аввал шубҳа, тарс дар қалби бозингарони Реал ва баъд баргаштанду наҷот доданд. дар Сантьяго Бернабеу мухлисон пирӯзиро интизор буданд, аммо дақиқаҳои аввал нишон дод ки осон нахоҳад шуд.
алавес сарфи назар аз ҷои пасташ дар ҷадвал далерона бозӣ кард ва ҳатто чанд лаҳзаи хатарнок ҳам эҷод намуд. вақте ки бозӣ каме печида шуд, баъд ситораҳо бозиро сар карданду билохира сухани ниҳоии худро гуфтанд. Килиан Мбаппе дар қисми аввал ҳисобро боз кард ва ин ба маросими кушоиши кори сафедпӯшҳо табдил ёфт. баъд аз танаффус бошад, Винисиус Ҷуниор бартариро дуча намуд ва гӯё ҳама чизро ба ҷои худ гузошт. аммо Реал имсол бедрама бозӣ намекунад. дар дақиқаҳои охир алавес як гол баргардонд ва бозиро то лаҳзаҳои охирин шиддатнок кард. мухлисон боз ба изтироб афтоданд, аммо ин дафъа вақт барои сюрпризи нав намонд. муҳимтарин чиз натиҷа буд, ки ба даст омад. ин пирӯзӣ ба силсилаи номуваффақиҳои даста дар моҳи апрел хотима дод ва ба Ла Лига каме оромӣ баргардонд. вале агар воқеъбинона нигоҳ кунем, ин бозӣ бештар нишонаи наҷот буд, на намоиши қудрати ҳақиқии шоҳона. дастаи мисли Реал набояд бар зидди рақиби аз поёни ҷадвал бо чунин душворӣ пирӯз шавад. барселона ният надорад Маркус Решфордро ба 30 миллион евро аз Манчестер Юнайтед харидорӣ кунад ва мехоҳад ҳар чӣ зудтар форвардро баргардонад ба он ҷое ки омада буд. раҳбарияти бошгоҳи каталонӣ аз бозии ӯ махсусан дар муқобили Атлетико Мадрид дар Лигаи чемпионҳои УЕФА ва инчунин аз анҷоми заифи мавсим ноумед шудааст. дар аввал ин трансфер мисли як иқдоми умедбахш менамуд. футболбози суръатнок, таҷрибаи калон ва бо маҳорати баланд худро он гуна дар аввал нишон дод, ки гуфтаем нав дастаи худро ёфт. аммо дар майдон махсусан бо бозӣ муқобили Атлетико тасвири дигар дида шуд. Решфорд бештар нопадид буд, на таъсиргузор. дар бозиҳои калидӣ ки аз ӯ интизори наҷотдиҳанда буданд, ӯ натавонист фарқият эҷод кунад. бозии муқобили Атлетико гӯё нуқтаи ниҳоӣ шуд. дар шабе ки ба ситораҳо лозим буд саҳна гиранд, Решфорд дар соя монд. ҳаракати кам ягон идеяи хуб набуд ва қариб ки ҳеҷ таҳдид ба дарвозаи ҳариф ҳам надошт. чунин намоиш барои дастае мисли Барселона қабулшаванда нест. анҷоми мавсим низ ба фоидаи ӯ кор накард. вақте ки даста барои унвонҳо мубориза мебурд, бозии ӯ суст шуд. вале дар футбол як қоидаи сода аст: агар ту дар лаҳзаҳои ҳалкунанда намоён нашавӣ, зуд фаромӯш мегардӣ. ҳоло қарор қариб равшан аст. барселона намехоҳад маблағро барои бозингаре сарф кунад, ки ба интизориҳо ҷавоб надод. барои худ Решфорд бошад, ин як нишонаи ҷиддист. ё бояд худро аз нав исбот кунад, ё хатари гум кардани ҷой дар сатҳи олӣ вуҷуд дорад. ин қисса нишон медиҳад, ки ҳатто номҳои калон ҳам кафолати муваффақият нестанд. дар охир ҳама чизро на ном, балки бозӣ ҳал мекунад. Лестер Сити аз дивизиони дуюм ҳам берун рафт. ин як ҷумлаи кӯтоҳ аст, аммо дар пасаш як фоҷиаи воқеаи футболӣ пинҳон аст. Лестер Сити ҳамон дастае ки замоне тамоми дуньёро бо афсонаи худ ба ҳайрат оварда буд, имрӯз ба сатҳе расид, ки ҳатто мухлисони содиқаш ҳам бовар намекунанд. аз қаҳрамони ҳангомавии Премер-лига то суқут ба Лигаи сеюм, ин на танҳо пасравӣ, балки шикасти як системаи бузург аст. дастае ки дар соли 2016 бо роҳбарии Клаудио Ранери таърих навишта буд, имрӯз худ ба як мисоли дардноки чӣ тавр ҳама чизро аз даст додан мумкин аст табдил ёфтааст. сабабҳо зиёданд: сиёсати нодурусти трансферӣ, ивазшавии пайдарпайи мураббиён, гум шудани рӯҳияи даста ва албатта натиҷаҳои ноустувор. Лестер дигар он дастае набуд, ки барои ҳар туп ҷон медиҳад. бозӣ гум шуд, бовар гум шуд ва дар ниҳоят ҷой дар лигаи болоӣ ҳам гум шуд. мухлисон дар ҳайратанд. барои онҳо ин танҳо як бошгоҳ нест, ин як қиссаи зебо буд, ки ҳоло ба анҷоми ғамангез расид. ва шояд аз ҳама дарднокаш он аст, ки ин суқут ногаҳонӣ нест, он оҳиста оҳиста бозӣ ба бозӣ наздик мешуд. акнун Лестер бояд аз сифр оғоз кунад. савол ин аст: оё онҳо метавонанд боз ҳам як афсона эҷод кунанд, ё ин бор афсона танҳо дар ёдҳо боқӣ мемонад? лаҳзае ки бештар ба саҳнаи филм монанд аст, на ба зиндагии ҳаррӯзаи футболбозон. каме канортар аз майдонҳо меравем. Ашраф Ҳакимӣ дар яке аз тарабхонаҳои зебои Париж бо ситораи ҷаҳони шоу-бизнес Риана рӯбарӯ шуд. вохӯрии тасодуфӣ, аммо хеле тамошобоб барои истифодабарандагони шабакаҳои иҷтимоӣ. табассум, чанд сухани кӯтоҳ ва тӯҳфаи ғайри чашмдош. футболбози Парис Сен-Жермен бе дудилагӣ пироҳани пошгоҳиашро ба имзо ба Риана ҳадя кард. як ишораи хурд, аммо пурмаъно
гӯё футбол бо шоу-бизнес омехта шуда бошад. Ин гуна лаҳзаҳо нишон медиҳанд, ки ситораҳо новобаста аз соҳа дар як ҷаҳони худ зиндагӣ мекунанд. Як рӯз ту дар майдон бар зидди беҳтаринҳо бозӣ мекунӣ, рӯзи дигар дар тарабхона бо яке аз машҳуртарин овозхонҳои сайёра суҳбат менамоӣ. Албатта интернет чунин чизҳоро зуд ба вирус табдил медиҳад. Барои мухлисон як хабарчаи ширин, барои шабакаҳои иҷтимоӣ маводи тайёр. Ва саволи шавқовар: оё Риана баъди ин ба мухлиси ПСЖ табдил мешавад? мухлисони дастаи Ланс баъди пирӯзии калон бар Тулуза ба майдон даромаданд ва аз пирӯзии дастаи дӯстдоштаи худ истиқбол гирифтанд. шодии беохир, эҳсосот то ҳадди ниҳоӣ. Ин пирӯзӣ оддӣ нест. Ланс бори аввал дар асри 21 ба финали ҷоми Фаронса роҳ ёфт. барои даста ва мухлисон ин на танҳо натиҷа, балки як таърихи нав аст. лаҳзае, ки солҳо интизор буданд. дар майдон пас аз садои уштаки ниҳоӣ вазъ аз идора берун шуд. мухлисон ба майдон давиданд, футболбозонро оғӯш гирифтанд, суруд хонданд. ин ҳамон лаҳзаест, ки футбол аз варзиш ба эҳсосоти соф табдил меёбад. аммо ҳикоя танҳо бо ҷон тамом намешавад. дар Лигаи як Ланс ҳоло ҳам муборизаи ҷиддӣ мебарад. онҳо танҳо бо як хол аз ПСЖ қафо мондаанд. яъне мубориза барои қаҳрамонӣ то охирин давр зинда аст. ҳамин тавр Ланс ҳоло дар ду фронт меҷангад. дар ҷоми Фаронса барои ҷоиза, дар Лигаи як барои қаҳрамонӣ. ва агар ҳамин суръатро нигоҳ доранд, орзуи дубл дигар фантазия нест, балки ҳадафи воқеӣ мешавад. ба ҳамин тамом, то дидори навбатӣ, хайр.